Дуруд, барномаи дар шабакаҳои иҷтимоиро оғоз мекунем. Рафтем. Ҷаҳон дар чӣ хаёлу ин мардак дар чӣ хаёл? Тамоми ҷаҳон аз тарси вирус карантин эълон карданд. Иқтисоди абардавлатҳои дунёӣ ба замин афтод. Чандин ширкатҳо муфлис шуданд. Аз ҳама асос қариб таи 600 ҳазор одамон ҷони худро аз даст доданд. Хулас, тамоми ҷаҳон аз паси вируси корона ва ана ҳамин талошҳо самара дод. Имрӯз аз паҳншавии ин вирус андаке ҳам бошад пешгирӣ карданд. Акнун тасаввур кунед, ҳамин қадар талошҳо барбод бояд равад, агар андешаи нафари муаррифишавандаро пуштибонӣ кунем. Ҷиҷи Бекали, раиси бошгоҳи Стяуа, муроҷиат карда гуфтааст, ки шояд ба шумо писанд наояд, вале ин хости Худо аст. Ин дарде ҳаст, ки ҳамаи одамон хоҳу нохоҳ ба он гирифтор мешаванд. Ӯ дигар бо мо зиндагӣ мекунад. Бикушоед майдонҳоро ва ҳама тезтар ба ин вирус гирифтор шаванд. Инро ман аз пеши худ намегӯям, балки аз забони табибоне мегӯям, ки яке аз беҳтаринҳои Аврупо ҳастанд. Онҳо ба ман гуфтанд, ки вақте мо муддати зиёд ниқоб мебандем, витаминҳои мо кам-кам тамом шудан мегиранд. Аз ин рӯ бигзор ҳама тезтар шаванд ва мо зудтар ба зиндагии қабл баргардем. Ибрози андеша кардааст Ҷиҷи Бекали, президенти бошгоҳи Стяуа. Фоҷиа. Чемпиони ҷаҳон аз варзиши рақси рӯи ях миёни ҷавонон аз Русия Екатерина Александровская дар синни 20-солагӣ дунёро падруд гуфт. Ин дар ҳол аст, ки ҷисми беҷони Екатеринаро аз зери бинои баландошонае ёфтанд, ки дар қабати шашуми бино хонаи худи Екатерина ҷойгир аст ва ӯ он ҷо зиндагӣ мекард. Гуфта мешавад, ки Екатерина ногаҳон аз ошонаи шашум аз долони хонаи худ ба замин афтодааст. Рӯҳаш шод буд. Президенти бошгоҳи Реал дар мавриди сиёсати трансферии бошгоҳ дар ин мавсим ҳарф зад. Флорентино Перес ба суоли оне, ки Реал нақшаи овардани Мбапперо дорад ё не, ҷавоб гуфт: бояд инро интизор шуд. Реал боз беҳтаринҳоро ба даста меорад, вақте ки вазъ ба эътидол биёяд. Ҳоло вазъият бад аст, аз ин рӯ Реал нақшаи бузурги трансфериро дар ин мавсим надорад. Мо бозингаронро барои кам кардани маошашон хоҳиш карда будем ва онҳо рад накарданд. Агар мо ҳоло бо маблағи калон ба бозори трансфер бароем, онҳо чӣ мегӯянд? Ба онҳо сахт мерасад, гуфтааст шефи чемпиони феълии Ла Лига. Барселона ким чихел ба қавле сару калобаша гум кардааст. Имрӯз як баҳсашон дар мавриди мураббӣ расонаӣ мешавад, пагоҳ мебинӣ дар бораи пул ба қавле разбор доранд. Мисоли гап да, то дирӯз мегуфтанд, ягона номзад барои сармураббигӣ баъди Сетиен ин Хави аст. Боз имрӯз аз нақшаи нави дастаи каталонӣ расонаҳои иттилоотӣ менависанд. Лоран Блан, собиқ сармураббии дастаи ПСЖ ва мунтахаби Фаронса, шояд дар ин симат Кике Сетиенро иваз намояд. Баъдтар маълум шуд, ки ин пешниҳодро на дастаи Барс, балки агенти мутахассиси фаронсавӣ Жорже Мендеш ба дастаи Барс кардааст. Неймар қодир буд ва ҳаст, ки дунёро тасхир намояд. Унрӯза бозии дӯстонае, ки ПСЖ бо дастаи Васлан Беверини Белгия доштанд, тамошо кардед. Неймар баъдан аз бозии дағали дастаи ҳариф шикоят бурд ва гуфт, ки онҳо зидди мо бозии дағал нишон доданд. Қариб кор то ҷое мерасид, ки чанд футболбози мо осеб бардоранд. Дастаи ПСЖ бо ҳисоби бузурги 7-0 дастаи белгиягиро шикаст дод. Рости гап, мақсади ман як бори дигар хотиррасон кардани натиҷаи бозӣ набуд, балки истеъдоди нотакрори тӯбронии Неймарро дар ҳамин бозӣ бояд баротон мегуфтам. Бинед, истироҳат намоед. Виктор Фонт, номзад ба президенти дастаи Барселона, дар мавриди хушбахт набудани Лионел Месси дар дастаи Барс ҳарф зад. Ӯ хушбахт нест ва намедонад, ки оянда чӣ кор кунад. Ӯ ғамгин аст, ки сол то сол наметавонад дар Лигаи чемпионҳо ғолиб шавад. Мо мехоҳем гуфтан, ки агар мо раҳбарияти бошгоҳро бар дӯш бигирем, ҳамаи корҳоро ба самар мерасонем, то дар охирҳои фаъолияти футболбозиаш Месси як бори дигар унвони қаҳрамонӣ дар Лигаи чемпионҳоро ба даст биёрад, гуфтааст Виктор Фонт. Ин шахс барои президенти бошгоҳ шудан Мессиро пеш даровардааст ку. Капитани дастаи Реал Мадрид Серхио Рамос дар вақти тамрин гол зад ва онро бо услуби Конор Макгрегор истиқбол гирифт. Ин амали худро Рамос дар инстаграмаш монд ва ба Конор ишора карда навишт, ки чӣ андеша дорӣ, нотариус? Нотариус ин исми мустаор ё тахаллуси Конор Макгрегор аст. Ирландӣ ба Рамос ҷавоб навиштааст, ки беҳтарин зарбаи мустақим ба кунҷи дарвоза, дӯсти ман, ҳала Мадрид. Инро Конор дар ҷавоби навиштаҳои Рамос гуфт. Фоҷиаи дигар дар Амрико: боксчии шикастнопазир дар синни 24-солагӣ аз дунё даргузашт. Тревел Мезион, яке аз боксчиҳои машҳури Амрико, ба садама дучор шуд ва ин садама охирин нафасҳояшро аз ӯ рабуд. Гуфта мешавад, ки Тревел ҳангоми рондани мошин дар шаҳри Остини Техас аз уҳдаи рондани автомобил набаромад ва ба роҳи зидди ҳаракат баромад, ки бо автомобили муқобил бархӯрд. Дар натиҷа ҳам Тревел вафот кард ва ҳам ронандаи автомобили бо ӯ бархӯрда. Мо аз марги Тревел Мезион андӯҳгин шудем. Ӯ хело шахси ором ва инсони самимӣ буд. Ба ринг баромадани ӯ дар қалби ҳарифонаш тарс ворид месохт. Инро пойгоҳи иттилоотии ESPN дар такя ба сомонаи ташкилоти варзишие, ки он ҷо Тревел тамрин мекард, навиштааст. Флорентино Перес, президенти бошгоҳи Реал Мадрид, гуфт, ки имсол бояд тӯби тиллоиро ба Карим Бензема бидиҳанд. Тӯби тиллоиро Карим Бензема бояд бигирад. Ман бозингари хубе беҳтар аз ӯ дар ин мавсим надидам, гуфтааст Флорентино Перес. Перес, ба фикри ман, ё футбол тамошо намекунад, ё тақдири тӯби тиллоиро ҳал карда метавонад. Ба ҳамин тамом, то барномаи дигар, хайр.